ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шавад дар WhatsApp, имо, Telegram рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза рӯӣ кардан мо қабул кардем грузовой танген аст. Дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузофи седан, Opel Vectra бо нархҳои арзон, ВАЗ 21 07 астае ки вапше кам гаштааст, 5000 пробег дорад, ВАЗ 21 07 2005 сол астае ва Hyundai Avanta астае ки солҳои 2011 сол ва Mercedes-ои сечка биёмни элеганс аст. Дӯстони азиз, ва астае мошинои Moskvich астае бо нархи арзон молодёжни ва астае Corolla C астае бо нархи бениҳоят арзон ва Toyota Camry астае. Дӯстон вайшам бо нархи арзон астае ва Daewoo Nexia астае бо нархи 8000 сомонӣ астае. Боз астае Opel Astra G бо нархи 33000 сомонӣ ва курси имза бошад 118 сомонӣ астае. навора охираш тамошо мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Дӯстон азиз, касе ки мошини фурӯшӣ дар рақамҳои болобуда рӯй кунад. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 астае баъдро ки мошинои молодёжне, мошинои советские ки соли бори 6 2005 сол. мошин баъдро як дастгаштаги мошини мақсад ки аяк раис буд, ҳамагӣ 5000 пробег дора мегад соҳибшон. соли бори 6 2005 сол, суифуреш бензин, мотораш 0 литра, коробкаш механикаи сайсари мошин мегад, чоткаи мошин як дастгаштаги, ягон ҷош пӯшидаги мегад, мошин мегад хоб буд, ҳамагӣ 5000 мегад пробег дорад. Баллонаш мегад 90%. Дӯстони азиз, обшим раднои краска, мошин оли краска кардагӣ нестае. дискои престиж дӯстони азиз дорад, дискои престиж, баллонаш 90%. нархи мошина мегад 22000 мегем, бо арзон мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Балҷувонда. нархи мошин 2005 сол 22000 астае. савдори мошин як дастгаштагӣ ва мақсад ки пробегиш вообще камае. хоб промои рақамҳои мегафони соҳибшон дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорам. мошин дар ноҳияи Балҷувон дӯстон азиз, кадоме то ки мехарем барома занг занем. мошине ки вообще хеле сайсини ред ки меғалтан, метавонем занг занем маълумотша гирем. ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дорем ки хона, замин, квартира, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорем, рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва шахсоне ки мошин харем дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел маркаи мошин лозим аст, мо дар видео оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае ки срочнаи грузовой танген астае ки срочна соли бори 6 2007 сол астае ки суифуреш газ, бензинаи коробкаш механикаи сайсани мошин мегад чоткае. грузовой танген соли бори 6 2007 сол газ, бензинаш кор мекунад. дӯстон азиз, моторшам созае, баллонш мегад 100% мегад, мотор мегад пачка, коробка мегад нав, ходовой кардагӣ сайсани мегад идеални. нарша мегад 30000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. 30000 сомон 2007 сол мегад мегирӣ, фақат корта пеш мебарем. хоб промои рақамҳои ҳисобшон, рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp-ам доранд. ягон савол тамошо кун, маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмидам, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад. ва светам свети сафеда, кузов ҳамаш 100% тоза, ягон ҷои пӯшидагӣ хали чоша надорад. марҳамат занг занед. дӯстони азиз, ва шахсоне ки мисол мошини фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат рӯи реклама мекунем. шахсоне ки дар навор агар наёфта бошед мошини маҳқулиятон, дар комментари нависед, мо дар видео оянда бартон пешкаш мекунем. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае ки дар кузофи седанай срочнай соли бори 6 1990 астае ки солаш 90 не ки ранги солҳои 95 96 сайсияне. суифуреш газ, бензинай, мотор 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад чоткае. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ, ягон чашкаош варид надорад. баллоншам ҳолати кория дӯстони азиз ва салоншам тозака, инам хеле светоае. мошин хелаки даст як удамда гаштесае. яксола ҳуҷҷат, чашкиш варид надорад, салон тозака, идеалние. нархи мошина мегад сумаки 23000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. 23000 мегад савдо ва муомилаш мегад дар назди капоти мошин.
якумаш рақамҳои дастӣ рақамҳои Turkcell 0963, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 1990 ишта WhatsApp дорад. дӯстони азиз, метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёнбурда бо занг зада гирем. нашод сумуш бо арзон ва савдои хуб мешавад. ва агар бозам такрор шавад, шахсоне ки мошини фурӯшӣ доред, ё ки хона, замин, квартира, чӣ маҳсулоте, чизе ки барои техникаи фурӯшӣ бошад, марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо кор мекунад, роҳӣ кунем, мо реклама мемонем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Hyundai Avanta ҳастаи баъдрон ки соли 2011 ахир шавад. Hyundai Avanta системаи беҳтарин соитҳои сафед ва вариантҳои алишӣ ба Opel ҳамеша болоиш сум. соли 2011 соли ахир шавад, сӯзишвориш бензинаи мотори 1.6 литраи коробка автоматаи ҳолати мошин мега баъдрон беҳтарина мошин мегад, идеални системаи. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то охири моҳи ноябр мегад, мақсад ки срок дорад. дӯстони азиз, خب ماشین کانسانر مقصد ایدئال اپشن ابگریف اینمی همه نمود الکتروپاکت همه نمود کامفورتورا داره در نمود دیزن کوشنی سالم نرخ ماشین میگه 100,000 میگه با معامله خوب میگه میکنیم یکی با یگم ماشین اوپل سیدان یگم نمود ماشین باشه میگه بالایش سمامتیه نمیخیلم علیش میگه اوپل سیدان باشه با خوب تره که ماشین این حال قرار داره در شهر بختر نویای کوشونی یعنی که نوبهار قرار داشته метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои мегафони поёнбурдагӣ дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дора 24 соат кор мекунад. тоқа ба Opel Sedan ва сумаки 100,000 сомон аст, мақсад ки бо муомила мешавад. марҳамат дигар маълумотҳои пурра ва анӣ аз рақамҳои поёнда мошин мега идеали саис, яъне мошин як даст каштага метавонем бо занг занем. дӯстони азиз, кадоме ки дар ҳамин навор агар мошини маъқулиша наёфта боша, мошини харид сахт боша, танҳо дар километра номи мошинтона ва кадом сол то чанд сона нависем, мо аз фурӯшондаҳо агар тонистем ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо ба хотире ки мо монтаж мекунем, меҳнат мекунем, я лайкира занед, фаромӯш накунед ва навори моро дар ягон рафиқотон, дар ягон дӯстое ки мошинхар бошанд дар аввал равоӣ кунед силкаша ва метавонед ки дар Instagram ва дигар сайтҳо ҳам силкаша падилчаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A саи баъдрон ки соли 1993 аст, ки сайсени ранги солҳои 94-95 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад тоза кадсон азиз, мошин мегад идеални система, мақсад ки ҳолаташ мегад хуба мегад, расход надорад. дӯстони азиз, мақсад ки моторш дуд пуд намекуна мегад, 4 та баллон мегад пачкай, ABS мегад дорад, рулш мегад гидравликай, люкам мегад дорад, хадавой 100%, балоншам ҳолати корӣ, нохалим светои фасонакай обши. мошин идеални состояния. нархи мошина мега 18,000 сомон мега соҳибш бисёр не бо камтар мегад муомила мекунем, мега соҳибшон срочна сум дар кор. мошин мега расходча нагуфта надорад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод 18,000 сомон аст, боз муомилаи хуб мешавад. якумаш рақамҳои Билайн Turkcell ахираш 06 WhatsApp пайваст дорад. дуюмашам рақамҳои Россия ахираш 3909 инаштам WhatsApp дорад. ҳар ду рақамҳо шукр ҳар душта WhatsApp ҳам хали чизо пайваст доранд. 18,000 сомон аст, бо муомилаи хуби хуб мешавад. марҳамат кадомаш буда ки маъқул аст, занг занем, маълумот чагирем. салонош бениҳоят тоза кай. дӯстони азиз, шахсоне ки мошини фурӯш дорем, марҳамат роҳӣ кунем, мо реклама мекунем. номери мо дар аввали видео ҳам мондаги аст, WhatsApp кор мекунам ва шахсоне ки мошин харид дар комментари нависед чӣ хеле мошин ба шумо лозимае ва кадоме ки мисол ки ягон рафиқаш мошин харид боша, навори моро падилсаш кунен, навора то охираш тамошо кунед, чунки мошини арзонам бо дар ахири видео хела бисёрае. лайк азен, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 3 аст баъдрон ки соли 2011 сол сӯзишвориш газ бензин объем мотори 8 литраи коробкаш автоматаи системи мошин мега чоткай бо хай хитон маълумоти пурраша мегирем, нақшам нархи арзоне бо хай камбудиша хитон пурсем. мошин 4 диска 4 баллони ҳолати корӣ кондитсионер электропакет салоншам тозакай, нархи мошина мега 90 та мегем. бо дӯстони азиз хатон муомила мекунанд, хай метавонем занг занем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 90 та, савдо муомилаш дар назди капоти мошинае, расходча соҳибош нагуфтае. программаҳои рақамҳои мегафони соҳибшон ва программаҳои рақамҳои WhatsApp-шон кадомтон ки мехарем, марҳамат занг занем, маълумот чакирем. фақат суми холия ва алиш намеша ва мегад беҳуда норад, фақат
одамони харидор, одамони мақсад ки мисол ки асад алиш мекардаги бисёр арзон мекардаги илтимос занг назанам. Мошини хайр аниқ боша мегам мошина аз пеш омада бин. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш намекунед. Ба хотири меҳнатҳои мо навори моро падишаш мекунед ва наворро то охираш тамошо мекунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry японка ҳастае ки срочнае. соли бори 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин газае, моториш 2.4 литрае, коробкаш автоматае, мошин мега созае. мошин мега Toyota Camry G японка мега соҳибаш. бо хахтун маълумотша мегирен. старт стоп дӯстони азиз безключавои доспан мега дорад, задник камера дӯстони азиз ва диска, балон латикори, монитор, кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ. мошин мега танҳо фурӯхта мешавад, алиш намешавад дӯстони азиз, бисёр арзон намешавад. мошина нархша 78 000 сомонӣ гуфтаистиян. савдош тоқа дар назди капоти мошинае. мошин дӯстони японкаи 2006 сол Camry D. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кадомиш бода ки маъқул ки бошад марама занг занем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. мошин номерош транзитае, номер ҳуҷҷатша хитон бо мекунем. марамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class Elegance объёмнияе. соли бори 2019 ҳастае ки сӯзишвориш бензин, мотори 8 литрае, коробкаш механикае, саистани мошин мегӯяд, чоткаи мошин мегӯяд, Elegance объёмни, кондитсионер дӯстони кондитсионер дорад, обогрев мега дорад дӯстони ва 4 дискаи рамашка, салоншам тоза, электропакет ва дигар чизҳои лозимӣ. кондитсионер, электропакет 4, обогрев, 4 диска, балон латикори. нархи мошин мега сумаки 59 000 сомон аст. бо мегӯяд муомила ва савдои хуб мешавад. Элеганти объёмне 59 000 сомон аст. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумо даки маъқулае ки ва мехарен занг занем, маълумотҳои пурра ва аниша аз соҳибашон гирем. кадом мошине ки маъқулӣ наёфта бошед дар ҳамин видеои мо нависед. агар ки мо ёфтем дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доранд ки хона, замин, квартира дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо дорад. роҳи кунем, мо реклама мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Astra J дар кузови хетчбек. нархи арзон, срочна, бисёр арзон намешавад мегӯяд. нархша арзон мондан срочнае. соли бори 1998 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литрае, коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд дӯстони азиз 1 сола ҳуҷҷат дорад. салоншам боли мения дӯстони азиз хеле сайсенияе. нархша мегӯяд 33500 сомон мегӯяд. намин 500 сомонша мегзарад, бисёр арзон намешавад мошин. мақсад беҳуда занг назанем, бисёр арзон намекунам. 33500, намин 500ша мумкин мегзарам. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша гуфтем дӯстони азиз, рақамҳои вавилони соҳибшонаи ва рақамҳои дастӣ, 1 сола ҳуҷҷат, балон латикори, дигар маълумотҳои пурра боз аз худашон мегирем. боз гӯям ки мошин мега тоқа суми холия, алиш палиш намешавад ва беҳуда нороҳат накунед марама. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexia ҳастае баъдрон ки бо нархи арзонае, срочнае. Daiwo Nexia соли бори 1996 сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои престиж, инам хеле светои, инам хеле дӯстона савзакае. мошина хай соза мега муки расходча нагуфтем, бо хахтон мепурсен. нархи мошин 8500 сомон аст. бо каунтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 8500 сомон дӯстони азиз, каунтар муомила мешавад. ака мошин чӣ расход дорад нагуфтем, бо метавонем ки ба занг занем, маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои мегафони поёнбуда гирем. шахсоне ки ягон мошини фурӯш дошта бошед, марҳамат дӯстонед дар рақамҳои болобуда 20 дар роҳи кунем мо реклама мекунем. ва шахсоне ки дар ҳамин навор агар наёфта бошед мошини маъқулитон дар комментари мо нависед, мо дар видеои оянда видео карда ба шумо албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, москвичи фурӯшӣ ҳастае ки мошинои советки молодёжни срочна москвичи 2140 соз. нархи арзон, срочна. соли бори 1983 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи, мотор мега 1.5 литри экономни простои. коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. москвич мега ҳамадош мега 100%, ҳамаш мега кор мекунад. москвич идеални состояния. 7 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат срок дорад.
4 та балонаи ҳолати корӣ намхели свету салоншам тозака мошинча мега чоткая. нархи мошина мега 7500 сомон мега мегем бо арзон мегад мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз 7500 сомони Москвич 2140 дар километр бисёр хоҳиш кардам ки Москвич бинем бари шумо пешкаш кардам мо ба шумо видео кардем кадоме ки мехарам маълумот рӯй кунем кадоме ки ягон реклама дорад дар рақамҳои боло буда 20 рӯй кунем реклама мекунем то видеои оянда.